Алло. Ай траксизан? Алло. Мегум ҳами сагои гаи даббади ҷон задам, бовар кунам бачаҳоро ҳамо айоти бечораро мо заказ кардем, дадонаше паданара данами читон гуфтам протоколш кай ҳаром билад. Инам як шикамбаи 140 кило аста ки баҳодур. Айноми ту хурдам. Айноми ту хурдам. Як та намо чи яку чи аста? Зани кам мегӯяд кам? Ҷинари шаҳри нави як ата. Ки дод зада? Э биё биден керм дар шикам бидаму чи даф. Зан табагон тақед мо тезинҷи керм дар. Гол надонем. Haydi керм дар киси оча балад, керм дар чуни маймун. Haydi керм дар киси занат балад. Хоҳар кагома ки паданати ҳаром балад. Гапзани табин керм дар киси занат. Бо дар пеши ман тара гуфтестам, бо табила рабоне ки керм дар маймун. Дар киси оча чи басари мана керм дар киси оча? Аввалат ки ман подполковник дар киси занат бигом, маймун, ту бояд ки аҷод бихези киси зан, ҳаром балад. Керм дар киси. Ҳай ки мегом киси зан, ҳай ки керм дар кун. Ҳози зур буди ку киси зан. Ҳози ту киси зан зур буди ку. Керм дар кун маймун балад. Керм дар киси оча. Бахшиш роба. Бо мегум ҳай ки зур буди ку ҳози ту бадан. Ман зур нестам, чи зурам? Дар куним ту маймун балад. Ки маймун? Сос гап зан мегум ака. Зани ҳаром балад. Ки киси зан? Ту ҳай ки рафтем. Ягон ҷай намекунем. Ҳай ки та зур буди керм дар кун. Ҳай куна пеш галашайд ҳай ки. Чикор мекунӣ мара? Мегом ки кузд мемон мегом. Астағфирулло бугу мегум. Фаҳмиди питук балад. Астағфирулло бугу. Асабӣ нашавӣ, мо он протокол мебарем, хун аксон меспорем ака. Лабар асадо. Якум кор дғал, чо мекунӣ асабӣ мешӣ? Э охи ин ҳамин ҷа бечуро истода гирифта дар ҳамин ҷои чиш протокол ҷамъ гуфта ки бароям хеле Ба худо ягон сухан накардам шумо ба номи. Бо гуфтестам мошин та биги вай дига. Бо нобутиём ман омадам ки фақат мара мешиносам, ман подполковник чизи чи айдони мошин як фирқа гапзанӣ ира мебинӣ, бовар ки мегӯӣ ки чизиш бошад. Чи гуфтам удохи? Қатъи нав як бачаи нав омага ку. Чи гуфтам ака? Инам круговой панҷум да. О, куҷо дан дислокатсия?